Салом, подписчикои азизи ман. Имрӯз ман қатъи шумо эзор медӯзам аз материалҳои боқимондае ки зиёдтӣ монд ай курта. Анам қа зиёдтӣ кард мода 70 сантиметр. Кушодиш майда намераса тангай. Анами зиёдтиёша ина як зиёдтӣ ин айтаги каш мондагиш вақти киртара прямой пора кардем. Мана 4 та айтаи ҷое ки остина мебарем ҳамҷаю. Ана ин боша аз поёни остин. Ҳамаи ҳамёра бояд мо бичаспонем. Ҳам хеле часпонем. Мақсади кори ман ки ҳами эзора ҳозир мо аввал кушод мекунем, дароз мекунем, баъд пора мекунем. Анаи мондаги анаи кусоки дароз аз лави доман зиёдтӣ кардагӣ буд. 4 тақсимаш мекунем. Анами хе тарафи дарозиша ҷои кушодида мемонем. Аҳамияти тараф дароз, анам ҷои дарозиша бояд дарозтар тарафи хе мемонем ки дарозтар биёд, мақсад кушодтар биёд. Анаи 4 таи дигара ай поёни и мечаспонем. Камака қинай. Рости гап духтаро ай 3 метр ҳам духтаракҳои ёш медӯзанд, кирта мекунанд. Манинҷара камтар рост мебарем. Ҳам занакҳои бузбала, о духтарои ёш да созай, духтарои харубак да осонай бридан, қа дарзи пайванд намебиёяд. Баъд камакак анам хеле размерои калон 56, 58, 60 да камтарак танқисӣ мекашем, барое ки қиинтарай, часпонданаш бисёрай. Анами 4 тара ҳозир мо бояд часпонем, ҳамаша ба якдигар мешавад. Дар ду тарафи мечаспонем, калон мешавад. Ана ки ман ира ҳозир аввал ай сангош тоза мекунам. Ана баъд духтагӣ омад. Шумурдои навор гирифтаистам. Тарзи духтанашона ки нишона додам, духтаро ҳамаш як хати ростай, рости гап. Просто пайванд кардан дар корай. Инҷа ягон ҷои мисол вайш нестай, қин нестай. Ҳамин қай мақсади кори мо ки мо бояд эзора аввал кушод кунем. Ҳама ҳамина утюг кунем. Духтаро бо утюг ҳамкорӣ кунем ки ҳо ҳамин дарзи каҷи клетона бо ҳамин утюг ба ҷо мекунад. Ман як навори дигаам доштам дар бораи эзор. Бисёриҳо савол метиҳанд эзора чӣ хел медӯзанд барои размерҳои калон. Рости гап бисёриҳо хушро наметиҳад тамошо карданда. Барои ин гуфтам як борига навор гирам. Ана 4 тае ки ман духтам, анакун дар ду тарафи эзор мечаспонем. Ана 4 та. баъд лави почашам та мекунем. баъди часпондан духтаро бинед, дарзора бинед чӣ як куратна. Дарзи ай қафо духтагира бо мехобонем ки авай кушода нашава. Хай духтаракҳои хушрӯ худто медонем ки эзор мекафатед, як ҷо шинан шармандагӣ мешавад, як ҷо дарзиш кушода мешавад. Тараса кунед ки дарзотонро ба қувват бидӯзен. ина лави почашам духтам. бо як борига утюг мекунам. Ман бисёр утюгкуния нағз мебинем да. Барои ин мегӯянд ки ту чӣ бақа курта дер медӯзӣ қавай. Ман рости гап ҳамин дарзома тез тез утюг мекунам. Аҳамият метам бисёри баъда. Барои ин камакак дертарак медӯзам куртара. ана кушод кардем, дидем? Ана дар болош намераса. Дар болош ҳозир чен карда мефаҳмем ку чанд қадар намераса, ҳамон қадар мечаспонем. эзори мо тайёраш бояд 94, 93, где-то анам хеле бояд биёяд. 94 меёвем. 2 сантиметр ҳаққи духти болора мегирем барои часпондани астару часпондани эзор 2 сантиметр ва 4 сантиметри дига ҳаққи резина мегирем. Ин мешава ровна 100, 1 метр. ана ки 1 метра ҳамун 100 дар поён мемонему, боқимондаша боло мебарем, мебинем ки кани чанд сантиметрига ҳамин сантиметр чанд қайгар зиёдтӣ мемонад. Ровна 33,5, қариб 33, 34, танам қай зиёдтӣ кардастай. мана бридам аз тарака 33 бридам. Часпондум.
аз тарафи дарунам нигоҳ кунед духтаро чӣ хел тоза шурӯ дарзора бинед чӣ хел пайванд ҳамаш тоза аккуратна дарзи риштаҳои зиёдии дарзои хел бекора нест аккуратнам хубайда бисёр клиентҳо нағз мебинанд аҳамият додам як хелш мебиёд дарунша мекушоя мебинам ки духтаро болои ҳам мемонем оз мерка мегирем туғри монда нигоҳ кунед агар диде ки ягон эзор яташ пасту баландӣ мекуна ҳеҷ гап неста ё ки аз лави поча кушода дароз кунед ё ки каме бошам аз боло аз тарака бубирем мешава барои ки як початон бо дароз як початон бо калта набиёя 1 сантиметр ним сантиметр рол бозӣ намекуна кушодии мо 49 сантиметр омада намиҷа кушодиш 49 ана ки ман ҳозир иҷара 43 мегирам аз кушодиша 43 мегирам ана хе 43 43 сантиметр мегирем то поёна мекашем хат ҳамаш не ки бояд 43 боша ки ма чен накардам не ки ҳамаш бояд 43 боша аз боло аз нуги астар то анами ҷои чилики ки ман нишон додам то ҳаминҷая ровна 37 сантиметр мегирем духтаро шов сиденя ном дора и ба урусӣ ха и ҷои манам хе хиштакчаш биге мешава на аҳамияти ним кулла кашидам инҷашам 43 ҳай ана ки аз нуг то лави эзора ровна 49 ҳай инҷа 43 поёни поча бояд тайёрш 20 биёя бахшиш 18 бояд биёя ман 20 мондум ман хе сантиметра мемонему хати рост мекашем агар ҷадвал дошта бошен духтарои хушо ҷадвал хати кашен ки не манам хе як хати рост мекашем намо зиёдиё дидем кам кам дуромада истада дар но агар ози мо ҳамҷода намечаспондем анамҷа холӣ меомад бо банди почаш тангтарак меомад духтаро чӣ хел занако кушод пӯшидана нағз мебинанд чизи танга нағз намебинанд старатся кунен ки кушод пора кунене танг не ҳама вақт танг када мешава леки ҳами кушодкадаш намешава дига баъд барои чӣ шов сиденияра калон мегирем мисол духтаракҳои ё харобак да қили размер қати пора намекунем ана барои он ки мисол чӣ хел пуштшон калонан занакҳои калона хак хароб мақсад размери 58-60 ман гуфтестам вақте ки мешинан эзор аз миён хамида аз куншон мехама безеба неудобна айшона барои ҳамин қадр бисёриҳо мепӯшанд боло мекунанд пеша хай шикам дошта бошанд мисол таги шикам мекунанд барои ҳамин қадр шов сиденияра камтар чуқуртарак мебирем почаҳорам барои чӣ ман дароз достам шояд и эзор дарозӣ ба ҳамун занака тайёриш аввал медухтум ёдумда ҳастак гдета 90 медухтумша хай рости гап ҳозиро камтар кушодтарак бо медузум барое ки мега ки мекафам бисёр вақт уже эзором анака дарзои аввал бара медузем анам хел нигиноша тоза кунем ҳарча дузем пас аз он баъд шов сиденияра мечаспонем гирдо ба гирду ҷои резина мечаспонем медузем духтаро нигоҳ кунед ҳамаша часпондум ман рости гап ира дар духтанша нишона додум барои ки ҳамаш як дарзи роста духтаро ман ҳам ба шумо фаҳмонданӣ будам ки мақсад аз 3 метр эзорам ба занакҳои бузбалара духта мешава кушодак омад бинед намегӣ ки ҳам я пайванд кардем